инчунин дар бораи Бобоҷон Ғафуров, муаллифи китоби Тоҷикон, қаблан ишора кардам, ки марди донишманд буд. Аз соли 1946 то 1956 ӯ дар Тоҷикистон ҳоким буд, чун котиби якуми кумитаи марказии ҳизби коммунистии Тоҷикистон буд. вақте ки ӯ ба Кувайт рафт, аз сафири шӯравӣ хост ва гуфт: ба ман раводиде барои Саудия тартиб деҳ, мехоҳам ба Саудия равам, то ба ин васила роҳе барои ҳамкорӣ бо Саудия кушода шавад. сафир гуфт: ин имкон надорад, зеро мо бо Саудия робитаи дипломатӣ надорем. баъд ба вазири хориҷа занг заданд ва вазири хориҷа иҷозат дод, ки хуб, бигзор биравад, ва ӯ ба мулоқоти Шоҳ Файсал рафт. вай мегӯяд: мо нишаста интизор будем, аммо мо қасдан аз ҳама охир даромадем, то бо Шоҳ Файсал суҳбат кунам. бале. ва ӯ аксҳои Шоҳ Файсал бо худ бурда буд, ки бо яке аз вазирони хориҷии русӣ дар оғоз, вақте ки Русия Саудияро эътироф кард, мулоқот карда буд. вай ҷавон буд. дар он ҷо буд. ӯ мегӯяд: назди Шоҳ Файсал даромадем, ва вақте ки ӯ ин аксро дид, шоҳ ба ӯ суҳбати самимонаи ошкоро орост ва аз ҳар боби суҳбат кардан гирифт ва байни онҳо робитае пайдо шуд. баъд Шоҳ Файсал аз ӯ пурсид: оё мехоҳӣ умра кунӣ? гуфт: чаро на, ман мусалмонам, яъне мехоҳам умра кунам. ва дар соли 1974 ӯ барои адои умра рафт. баъд дар баъзе ниҳодҳои шӯравӣ қиёмат барпо шуд. чӣ тавр ту умра кардӣ ва ту сарвари Тоҷикистон будӣ? вай ҳам ҳилаи сиёсӣ кард ва гуфт: ман дар давлате будам, ки бояд ба урфи он эҳтиром кунам ва таъвати шоҳи як давлатро пазирам. ин дипломатия аст. ва вақте ки шоҳе ба ман чизе пешниҳод мекунад, ман наметавонам ба ӯ на бигӯям, дар ҳоле ки ӯ ҳоким аст. ҳатто акси ӯ бо эҳром мавҷуд аст, ман онро барои шумо мефиристам. пас онҳо натавонистанд имонро аз қалби мусалмонон решакан кунанд. бале, таъқиб карданд, тарсонданд, фишор оварданд, манъ карданд, аммо натавонистанд решаҳои имонро аз дили мардум баркананд.